Салом дӯстон, дар ин видео мо бо воситаи расширени пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани расширение дар поёни видео мешавад. Ва барое ки пулкоркунии мо сар шавад ва мо ин ҳами расширение оф нависагиаи значогиш ҳамият зер мекунем. Ва дар инҷа вақти гирониш кардем инҷа отдельни хеле акно пайдо мешавад ва инра ҳам хел мемонем. Ва дар инҷа нависагие ки шумо бояд ҳами акноро маҳкам накунед. Адам як тараф да мемонемш ва инҷа запушти навист тамом ва пул кор кардан мегирад браузери шумо. Ва вақте регистратсия карда инҷа кабинети шумо мешавад ва дар баланси мо ҳозир 235 поинтай. Инҷа боша метавонед пулро дар ҳами кашлокҳо бигиред, дар кашлоки Payer, Kiwi, Юмани ё ки мобилни телефон. Ва 100 поинтов 1 сент мешавад, яъне дар баланси ман 2 сенти чанд копейки дига аст саёзӣ. Инҷа реферални ссилка дура, реферал ссилкаро дӯстотон роӣ мекунед ва вақте ваё регистратсия кардан ва шумо дополнительни пул кор мекунед. Ва ин ҳам ҳозир якта реферал дорум ва дар инҷа нависагие ки бонус дора. Ҳозир бонус рафтеса инҷа нависагие ки 10 мисол чанд процент пул кор мекунед ай рефералтон ва дар инҷа боша заказа активного реферала, яъне ҳар як реферале ки мисол дар ҳамин сайт регистратсия мекунад ва 500 поинт кор мекунад ва 500 таи дига шумо падаркаи ҳасоби ҳамин сайти расширение пул кор мекунед. Инҷа виплати инҷа историяи ҳамин пулои гузарондагитона ягон вақте пул мегузаронед. Ҳоли ман ягон бора ин сайт нагирифтам. Манам нав регистратсия кардагим ва инҷа новостия дар бораи ҳамин сайт ягон хабарро кушид дар инҷа мепард ва метавонед инҷа бихонед ки чӣ ҳаст чӣ нест. Ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.